И в полвин мира сна, в песнях и цветах проснулась на заре любовь весна. филми мусиқии масакавии «Ман бо духтаре вохӯрдам» 64 сол пеш, яъне дар соли 1957 рӯи навор омада буд, ки токунун бо ҷолибияти хосааш дар хотираи бинандаҳо нақш бастааст. баъди наворбардории ин филм таваҷҷӯҳ ба жанри масака бештар гардид ва синамогарон талош карданд тайяи чунин филмҳои дидании масакавиро зиёд намоянд. соли 1968 коргардон Муқаддас Маҳмудов аз рӯи асари нависандаи шинохтаи тоҷик Темур Зулфиқоров филми мусиқии масакавии «Рояли сафед»-ро таҳия намуд, ки ҳаводоронаш имрӯзҳо кам нестанд. филми дигари масакавӣ бо номи «Вақти зангирии писар» расид соли 1959 аз ҷониби коргардони касбии синамои миллӣ Тоир Собиров наворбардорӣ гардид. ҳамин тавр жанри масака миёни синамогарон ба яке аз жанрҳои ҷолибу шавқовар табдил ёфт. соли 1970 боз ҳам коргардони шинохтаи тоҷик ва дорандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ Тоир Собиров филми мусиқии масакавии «Хатти парвоз»ро рӯи пардаи синамо овард, ки аз ҷониби тамошобинон хеле хуш қабул гардид. филми мазкур дар дили ҳар як тамошобин бо лаҳзаҳои ҷаззобу диданиаш ҷо гирифтааст. марҳила ба марҳила синамогарон дар офаридани филмҳои масакавии шавқовар муваффақ гардида ба дастовардҳои арзанда ноил шуданд. филми масакавӣ бо созӣ аз зумраи филмҳои дидание мебошад, ки аз ҷониби коргардони тоҷик Рустам Шоазимов наворбардорӣ шудааст. филми мазкур соли 2012 дар яке аз кинофестивалҳои амрико ҷоизаи беҳтарин кори коргардониро ба даст овард. дар замони соҳиби истиқлолии мамлакат синамогарон бо истифода аз шароити мусоиди филмофарӣ дар офаридани чандин филмҳои масакавӣ муваффақ гардиданд. филми «Муҷассамаи ишқ» аз филмҳои масакавии маҳбубу машҳури филмофарони даврони соҳиби истиқлолии мамлакат мебошад, ки соли 2003 рӯи экрани синамо омадааст. филми мазкурро аксарияти бинандаҳо бо иҷрои нақши Ғаффор ва Санам мешиносанд. дар нақши Ғаффор ҳунарманди халқии Тоҷикистон Убайдулло Раҷабов ва дар нақши Санам ҳунарпеша Савригул Қурбонова нақш офаридаанд. Ғаффорҷон, охир ман наметонистам. Ғаффорҷон? бобо мегуфти ку? назарат намегирифт? филми мазкур миёни ҳаводорон бо лутф ва ҳазлу шӯхиҳои намакини худ, ки аз ҷониби ҳунармандон пешниҳод гардиданд, ба зудӣ маҳбубият пайдо кард. филми «Ҳаҷвии Мутаххарнай», «Сафари ҳавоӣ» ва чанде дигар офаридаҳои синамогарони даврони соҳиби истиқлолӣ ба ҳисоб рафта ба кинофестивалҳои бо нуфузи ҷаҳонӣ роҳ ёфтаанд. даврони соҳиби истиқлолии мамлакат имконият фароҳам овардааст, ки синамогарони тоҷик дар доираи амалишавии барномаи рушди кино барои солҳои 2018-2022 барои офаридани филмҳои гуногун ҷанри миллӣ талош намоянд ва дар рушди соҳа саҳми арзишманд гузоранд.